бародаро аз ширкати шифофармо муроҷиат дорум. касоне ки кирм дорен, хурд ҳастен ё ин ки калонсол ҳастен, фарқе надорад. барои шумо метавонем аз доруҳои гиёҳӣ барои нест кардани ҳар намуд кирмҳое ки дар бадани инсон, дар меъдаи инсон аст, иншоаллоҳ ба изниллоҳи дур мекуна. номеро дар рӯи экрана занг мезанем ва аз номи канали мо гап мезанем. даставкаи бепул насибатон мегардад. боқӣ дар амони аллоҳ. ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони азизи муҳтарам. қурби асрори миллӣ имрӯз барои 3 ноябр аз тарафи занакои лабёб тақдим мегардад ки барои шумо пешниҳод кардагиян ма барои шумо мерасонам. дӯстони азизи меҳрубон, 100 евро дар Русия 9787 рубл. ҳамун як дона лайки бепула мегзорем, ҳози хабарора мефаҳмем. 100 $, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Москов 9261 рубл. 100 евро дар Душанбе шаҳр 1160 сомонӣ. ва 100 $, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Куллоб пеши хонаи Далер официал шунда 1095 сомонӣ. Як дона 5000 рубла 590 сомонӣ. агар медоштум ку ҳози мамоҷонумда равон мекардам. бонки Имон Интернешнл 118 сомонӣ. имсол бачакҳои зангир гуҷоден шумо лайкҳоро бизанен. охи Душанбе Сити 118 сомонӣ. ба наздикӣ аблава тамом меша. шумо метавонед Тоҷикистон равен, занг гиретон. бонки Коммерсбанк 117 сомону 50 дирҳам. чунки духтараку аллакай 18 доранд ки и бачаку кай Россия мебиёянд. Тавҳидбанк 117 сомону 50 дирҳам. Эсхата 118 сомонӣ. бача Эсхата хеле ғайрат кардай. бонки охирони имрӯзаи мо Орионбанк 118 сомонӣ.